ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахшти ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд хонаҳои нав қабул кардем ки бо нархҳои арзон тариқи кредитам аз территорияи Душанбе ҳастанд. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма чӣ намуд реклама ки дошта бошед марамат сурат маълумот шавад дар ватсап имои моро ки мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе тариқи кредит аз территорияи шаҳри Кӯлоб, аз ноҳияи Восе, аз территорияи Данғара, аз шаҳри Бохтар ва дигар шаҳру ноҳияҳом ҳастанд ва квартирам аз пойтахти Душанбе ҳастанд. хоб барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кораем. мо дар видео оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 177 сомонӣ. бошад навора сар мекунед то охираш тамошо кунед. марамат рафтем. якам хонаи фурӯшии назди ҳавлигии имрӯза ҳастад. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Восе дар колхози Томин участкаи Илич, яъне ки номи ҳозираш Қурбон Матсан амихел ном доштае. ноҳияи Восе колхози Томин участкаи Илич Қурбон Матсан амихел маълумото дигаша аз соҳибашон мегирем. ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки як тага веранд, як баня, як хони, як аловхона ҳамихел чизо ҳастанд. гирди хона полни худ маҳкам, ремонти хона средня барои зиндагитон мешавад ва дарахтони навни худ пеши хонаам навесам дорад. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. 3 дар хона, як веранд, ошхона, баня, аловхона, кухнӣ дорад. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ, боз арзонтара мешавад. 200 мекунад кадоме ки наличи сумкате мегирад бо арзон мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳошон аст 918 позитсияни кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша гирен. одамони харидода бо арзон мешавад. об свечам ҳастанд. марамат дӯстон азиз, хонаи тайёр арзон ай даст натиҳед, рафта хонара аз пеш бинед ва савдо карда гирен. аз территорияи Восе 200 арзонам мешавад. агар шумо дар ҳамчунин рекламаҳо бошад мо марамат ки мо дар фороӣ кунем, мо намехи фурӯш дам мегузорем. фақат чикор кунед, лайкотон назанед ва чӣ намуд хонае ки мехарен дар комментари нависед. мо дар видео оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. дуюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Шаҳбур гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. аз роҳи калони Душанбе Кӯлоб то хонара мегӯяд ҳамагӣ 300 метр роҳ аст, яъне ки наздикии лаби роҳи калон. ҳамагӣ 12 сотиқ замин ҳастад ки 6 сотиқаш мегӯяд гирдаш маҳкам кардагӣ ҳастад ва 4 дар дигар хона тайёр дорад. якта веранд, ошхона, баня, ҳоҷатхона дорад. об свечам ҳастад, як калидори дароз бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. баня мегӯяд дар дуруни хона. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ. кадоме ки мехара бо арзонтар маслиҳат мекунем мега соҳибшон. хоб ин ҳамин рақамҳошон аст. мегафон позитсияни кор мекунад. ба кадоме то ки лозим аст марамат занг зада бештар маълумотша гирен. бо арзонтарам мекунем мегӯяд кадоме ки мехарад занг зада маслиҳат мекунем. хона тайёр аст, фақат ҳамин верандш монда мега тамом. як бор занг занем бо ҳамаша фаҳмонда метиҳанд. дӯстони азиз, кадом намуди ки хонаи квартира ки замине ки ба шумо лозим аст дар таги видео мо нависед. мо дар видео оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат лайкҳоро фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсап имо чиз дорен, силкаша падилсаш кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. сеюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон ки хона тариқи кредитам мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ тарафи Ленинский район кирпични айканал боло пеши гимназия 50 микрорайон. хонаи тайёр ҳамагӣ 3 сотиқ замин ҳастад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ҳастад ки як калидор, як ошхона, баня дурушта, 2 хонаш ремонт кардагӣ тайёр ҳастад ва 2 дар дигар хонаш яъне ремонташ нопурра, яъне коробка. як калиду дар хонаш тайёр аст. хонаҳои нав, проектҳои нав кардӣ ки ҳамаш тайёр аст. хона тариқи кредит як сола додам мешавад. кадоми сумкате мегирад 139 000 сомонӣ ҳастад, боз арзонтарам мешавад. агар мошинам дошта бошад ба мошинам алиш мегирад, яъне ки тариқи кредитам дода мешавад. ва ягон мошини арзона қимата, яъне қабул мекунанд мошинтонам ба хонаам алиш мекунанд. чӣ хеле гуфтам нашуд қарз тариқи кредит як сола дода мешавад. якум рақамҳошон аст 918 вавилон кор мекунад. дуюм рақамҳошон номерои мегафон аст ки ин ашда имо ватсап пайваст дорад. ҳамин хел хона бо чанд намудига вариантам аст ки ҳам тайёр шуда, ҳам коробкаша. бо оинда хонаҳои арзоншам ҳастанд.
агар ки ба шумо аз сиратҳои ленс кираи рӯдакӣ ки хона ки лозим бошад дар ҳамин рақамҳо шумо занг занед вариантҳои хушона ба шумо пешкаш мекунанд. Чанд намуд хона доранд. ина хонаи тайёр ки хоҳед нами 139 000 сомонӣ аст, бо арзон мешавад. Марамат дигар маълумотро аз соҳибашон гирем. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Шоҳмансур гуфтагӣ аст, тарафҳои Жилмастив. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагии тайёр аст ки як калидор, як ванна, як ҳоҷатхона адени дарахтони мевадиҳанда лаби роҳи калонда мегӯяд, сирош намегӯяд мефурӯшад бо нархи 300 тавон мега бо арзонтара мешавад. 6 сотиқ замин 3 дар хона, калидор, ошхона, баня, ҳоҷатхона дорад адени. тарафҳои Шоҳмансур, тарафҳои Жилмастив мегӯяд хона дар амун тараф. خب این همین رقم‌ها شما مگافون است. دوستان از ما بسیار با تکرار کردن نمی‌استیم. کدامتون که می‌خرین از دوشنبه این همین رقم‌ها زنگ زنید با شما فهمیده می‌تین. نرخش 300 تا کدامی که نلیچ می‌گیرد ارزان می‌شود. مرامت زنگ زنید. از پیش سودا دارد. اگر شما همچنین خانه فروشی، زمین، ماشین، یگان کوارتیره چی نمود رقمی که داشته باشید ما در خدمت شما صورت و معلومات را کنین ما فروشته میگذاریم. فقط چکنین لایکاتو نزنید و سرکای نواری ما رو در واتساپ ایمو پادیساش کنین. چی نمود خانه‌ای که می‌خواید در کامنت نویسید ما جدا کرده پیشکشتون میکنیم. پنجم خانه فروشی نزدیک ҳавлигии навбатӣ аст. دوستان باید اگر خانه فروشی از سیراتورای رودکی، لینسکی رایون، گردشی یوون، قشلاقی حسن آباد گفتگی است صاحب شوم. لینسکی رایون، نویای رودکی، گردشی یوون یعنی که پاورت یوون، قشلاقی حسن آباد. ҳамагӣ 8 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ. дӯстон аз ки як коридор ошхона баняш кардӣ хона айдур ки майда метавонед аз пеш ҳамихи калон аст. 4 дар хона дорад. хона тариқи кредит 1 сола дода мешавад. кадоми агар сумкати мегирад 99 000 сомонӣ аст, боз арзона мешавад. агар шумо мошинам дошта бошед мошинам қабул мекунад ба мошинам алиш мешавад. ҳамин хел хона бо чанд намуди дигар вариантам дорад. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг занем ба шумо вариантҳои худтона пешкаш мекунанд. хонааш катор монтаж карда фақат дар тиреза ранг бор мудага. агар ки шумо ки хоҳед ҳамина ранг боша када метинамаш бо маслиҳат катӣ мешавад. кадоме ки инам хеле сайсени катӣ мегирад 99 000 сомонӣ аст, бо арзон муомила мешавад. аз ҳама вариантҳои хуб ҳамин аст ки 1 сола кредит метиҳанд. марамат шумо занг занед ба шумо ҳамаи шароиташона фаҳмода метиҳанд. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур гуфтагӣ аст соҳибуш пеши балниса стадион. якхонага квартира аст ки духонагаш кардагиан дар якум ошхона қарор дорад. 30 квадрати метр бо свет таъмин аст. ошхона баня кухни дорад. адреси аниқш мега шаҳри Душанбе ноҳияи Шоҳмансур тарафи стари аэропорт пеши стадион амихел балница ва амихел чиё мактаби 16 навистям. ремонти хона хуба бо ҳама шароитҳои зиндагӣ шумо доред фақат зиндагӣ мекунӣ. оби гарми хунук термис дорад. нархи квартира мега 270 та бо арзонтар мекунем ва ин рақамошон аст мегафон кор мекунад. метавонед ки аз ин рақамо дига маълумотои пурраша гирен. дӯстони азиз кори мо фақат реклама кардан аст. агар ки шумо ҳамин хел квартираҳои реклама кардан бошад фарқ надорад хонаҳои мошина ягон техникаи дар мо рӯй кард мо фурӯшта мегузорем. лайко мондан аз шумо ва хонаҳои нав мондан аз тарафи мо. ҳафтум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон ки хонаи арзон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар ҷамоати Чаманзор гуфтагӣ аст қитъаи шашумда дохил мешавад. шаҳри Кӯлоб ҷамоати Чаманзор қитъаи шашум. ҳамагӣ 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ. дӯстон аст ки хона мега дар сурат маълумае. гирдаш маҳкам аст. хона мегӯяд шкатур монтаж кардагӣ аст. хулоса мегӯяд камтар дига кӯруш яъне мондагии тамом. фақат ҳамин чия ранг бор дар тезаҳои нав часпондагӣ аст. гирдаш маҳкам об свечам ҳаст. баня дорад. дастфирош намегӯяд мефурӯшад бо нархи 80 та бо ягон сомӣ дига арзон мекунанд. 80 000 сомонӣ ин нархша соҳибашон худашон мондиянд. ва кадоми шумо ки лозим аст марамат дига маълумотои пурраша гирен. хонаи арзон чӣ хеле ки дар комментария хоҳиш кардем ки аз территорияи шаҳри Кӯлоб 80 та ки айда дига хонаи арзон ҳам мешавад. марамат тамос гирем. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон ин нашам қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар Зарнисор гуфтагӣ аст ориентир рӯпарӯи таксиҳои Регар. духонага квартира аст ки дар дуюм ошхона қарор дорад. доми 19 ошхона мега соҳибшон дар дуюмаш қарор дорад. 41 квадрати метр.
боб сӯи таъминасай ошхона баня ҳоҷатхона обшуда ремонтҳои замонавӣ кардагааста электричество ҳамаш қоидавӣ кардагааста тайёра мегӯяд квартира фақат медоре зиндагӣ мекунӣ не ки соҳибшон илтимос кардага фақат мегӯяд рӯзона занг занен шабона мегӯяд яъне гап зада наметавонем кадоми шумо ки агар ҳамин видеоро дар шавки тамошо мекунед номероша гирем баъд рӯзона занг мезанем шаб нархи квартира мегӯяд 225 та бо камтар арзон мекунем ва ин ҳамин рақамошон мегафон аста илтимос не ки шабона мегӯяд тамос нагирем фақат рӯзона занг зада мегӯяд ҳамаша фаҳмода метиҳем дӯстони азиз агар шумо дам ҳамин хел реклама бошад худатон медонед ки рои кунед мо фурӯш дам мегзорем ва агар ягон хонахар ки бошед дар комментария нависед мо ҷудо карда пешкаштон мекунем то видеои оянда худо нигаҳбонтон.